чашмои ҷодугарита зарди наймади габаде бадрашки мабачи я вол задам биё нигака арӯз хати яркасам арӯз да ҳарқи чокам харки рашки ҷанка майли неки мара ба ҷока мумкин худ нишонти ибатира задам байни братом ты ҳақ дори ҷудоида неки мара на парто мефаҳмам ичи надиди ба ипарени алкаша дарӯз да дилат раш буд арӯз чашмот ба ашк буд гӯши хонада набро чое рафти мара пурсатада мумкин аст хати дугона ҳамсинфаам фурсат рафтан ягон ҷоҳар праздник барои ту мотам буд дидани яшки чашми ту барои малом кам буд идоф дида гирята намегум ки золи ту гиря ки ҷонам гиря ба гиря дилта холӣ ки ай хандаи ман метам та гиряи тоқагит хубай номи ман нарафай дилат берам да дрони хун вай ман медонам гуноҳ ман номардона ошиқат кардам аввал да гапи ширин нағзиди яқоратат кардам дониста ки меси нағзиди маҷбури дидам баром гиря кадести қаргади ман сархам накардам ман напарсидам бахшиш какта запалошитат кардам рафт мият дигариш моҳ гузашт ҳафта гузашт такзад карди хабарам нашид баъди ти ягон таранги ту дигар дабарам нашид не намешава бету и хулоса яъни қашон телефонаги зангаш за ақаллан як дақиқа ба ёд оварда корота ҳамнози нигоҳота баъди 151 тароза хандаота шабай фаромӯш нашаванда то саҳар бедорӣ свидания балица да прогулка парки рудаки шаве ки шофёри под кафи мавод то бедфарид мавод ты қафода шамол муҳой ту дару мепарид ту медонӣ кадом фери тира надора ягон кас баъди гиряҳот ба як мачак дӯстам медорӣ бо ман занг задам барои бахшиш пурсӣ телефонашда неки хабари туи шомад зангиш назашу кадай Дӯстон промоушн групп тақдим мекунад. Намерави ту аз назар чашмон хумори ман садои ҳамнасози ту ба қалби зори ман куҷои ту наменамои ёри бепарво вале ба пеши дидам аксар рӯзу шабҳо бигӯ ки то ба кайи манам дар ҷустуҷӯи ту бигӯ ки то куҷо бошам ба гуфтугӯи ту намеравад оҳангиге сӯяд дар ҷони ман ба ноз бӯи ту касе ба гӯши ман бигӯяд ба номад нуқтамон каси бихонадам ба гуфтугӯи бизабон яке садо расад ки сад беохир аст хати садои ту то ҷовидон ҳамон абрӯи ту то ҳанӯз аз дидам намеравад мегӯям аз ту дил канам намешавад гуфтам туро ки ошиқӣ як кори сода нест дарди ба ҷо нишастам ба ҷо намеравад мавҷи дарё мезанад худро ба соҳил ҳардам ба гирдобаш мекашад зиндагиро алқадам киштии коғазини кӯдаки мо куҷост паҳлу ба паҳлу як нафас нишинем мо ба ҳам ҳамон абрӯи ту то ҳанӯз аз дидам намеравад мегӯям аз ту дил канам намешавад гуфтам туро ки ошиқӣ як кори сода нест дарди ба ҷон нишастам ба ҷон намеравад мепурсам аз насим ҷоно туро даре бадар номад ба лаб мерад ба дил бори дигар насимира гузар шавад хуни ҷигар ошуфтаву растаи аз ман баттар ман аз сарнавишти худ шиквае надорам агар
گردم دلم رو در کفت گذارم نه مرغی بلواسم پرسنم بهار کو شکسته با دلم گر غمت ندارم